тоҷик зеботар нест. Ягон духтари дига да ошиқ шуда боши бест. Мемарам да хушрӯи пайванди шумо. Фахри тоҷико ҳастен духтару танаталазону китфу таҷунбону тоҷик бачара баги барақсо сӯзону марав аз инҷо бирақста бомбо. Тоҷик духтара намазеба дигар ҷо напарен ҳаматон мисли паррандаҳо. Гул духтарони баъзе бошем бо тоҷикҳо ҷонаки ма дар овози басептон об кадай мара хишруги чашмотон. Гул духтарони тоҷик рӯи равони тоҷик ороми ҷони тоҷик дар хонадони тоҷик. Гул духтарони тоҷик рӯи равони тоҷик ороми ҷони тоҷик дар хонадони тоҷик. Дар амрико дар париж дар лондон намекунам духтари дигар хиш кокулои ту хандаҳои ту мебарам тоҷик бачаҳо барои ту без ҳама вақт дар оилаи худ дар тоҷикистони худ бо дост доштаи худ бикун рақсу бо ин суруд маро аз назди ватани худ дур. ай сеньорито тоҷик духтарито барои бачаи тоҷик ту ҳасти якто якаву ягона дар ин дунё шумо ҳастед дигар давлат ҷои шумо нест бо мо истед. Гул духтарони тоҷик зебу зиннати тоҷик фахри миллати тоҷик